Ҳамтон салом алайкум, дӯстони азиз. Имрӯз омадем мошинбозори шаҳри Хуҷанд. Ҳардора якти лайка мезанем, видео подписаться мекунем, чӣ хел мошин дар мешад, дар комментар менависед. Мо ҳатман ба навор мегирем. Ина аз нарху нави имрӯза шуморо бохабар мекунем. Якти лайка бизанеду баъд видео ба ҳазур тамошо кунед. У кого есть депортация, можно проверить через МФЦ за 500 рублей. Обращаться по номеру WhatsApp. Ина, бародарон, марҳамат, Мерседес сечка будааст. Солаш 95, мотор 1,8. Мошин газу бензин, бародарон, мошинча аз дон кунем, хушрӯ нигоҳ кунед, якте лайка бизанед. Ҳолати баллонош нав будааст. Яъне тишам нишон медиҳем. Ҳолаташ нав. Не, ҳолати салонаш буда, бародарон. Коробкаш механика, чорта электропакет, салонош лахта будааст, бародарон, мониторча. Мошин краскаш родной будааст. Не, ҳолати салони қафош. Мотор якаши, газу бензина. Техосмотр, утилизация дорад. Техосмотра яксола, иҷозати қафошам ҳаст. Бародаро, нарх чанд кисед? Бародарҷон, ман нархша 60 000 сомон кисиям, мошин боз савдо мешавад. Ина харидоро бошад, марҳамат, номерашо мебинем, занг зада мошина савдо кара бигирем. Минивени шаш каса? Шаш нафара киам алиш мешудааст ина. Ина ин номерошон. 934 30 38 будааст ина. Харидоро бошад, марҳамат, занг зада савдо кара бигирем ё ки алиш бошад, ага алиш биям занг зан бигирем. Ина, бародарон, марҳамат, Opel Zafira будааст, Zafira 2, бародарон. Соли 2009, мотор 1,8. Бензини холӣ, газет дегина буда. Бародарон, мошинча аз он кунем, хушрӯ нигоҳ кунед, якте лайка бизанед. Ина ин ҳолати салонай, бародарон, дута электропакет, салонош мультирул, коробкаш механика будааст, лахта будааст салонош. Пробега 237 000. Ина ин ҳолати салони қафош, бародарон. Документҳо чӣ? Техосмотр, утилизация дора, бародарон. Нархаш 80 гуфтед? Охираш 80. Охирай, бародаро, 80 000 сомон фисиам, мошин боз савдо намешавад, бародаро, охираш 80 000 сомон. Номерашро мебинем, марҳамат, занг зада мошина савдо кар бигиред. Ина транзит будааст, бо тайёр мошин. Номер чанд? 92 92 727 727 27 45 27 45. 45. Ина харидоро, марҳамат. Занг бизанед, охираш 80 та. Бо парато метия. Ина бо савдо мешудааст камтар. Ина, бародаро, марҳамат, Opel Astra хэтчбек будааст. Солаш 93, бародаро, мотор 1,6. Мошин газу бензин. Бародаро, мошинча аз он мекунем, хушрӯ нигоҳ кунед, якте лайка бизанед. Ина ҳолати қафошам нишон медиҳем. Хушрӯ нигоҳ кунед. Коробкаш механика, бародаро, салонош латта. Люк дорад. Ҳолати қафош. Ҳа, баллонаш алиш мекунед, бародаро. Маҳкамдаст. Документош ҳастан, ако? Техосмотр, утилизация дора, бародаро, нархша 29 000 сомон кисиам, мошин боз савдо мешавад. Харидоро бошад, марҳамат, номерашро мебинем, занг зада мошина савдо кара бигиред. Ина 92 757 08 38 будааст. Харидоро, марҳамат. Бародаро, марҳамат, Hyundai Santa Fe будааст. Соли 2014, мотор 2 дизел, бародаро. Мошинча аз он мекунем, хушрӯ нигоҳ кунед. Якте лайка бизанед, бародаро. Ҳолати баллонош, марҳамат. Инаи ҳолати қафош будааст. Салоншам нишон метиҳем, хушрӯ нигоҳ кунед, бародаро. Ба грифи қафо, кожаный салон, дута дара бесключевой доступ, чорта электропакет, регулировка боковика, центр замок, сиденье шлиф, бародаро, кожаный салон, коробкаш механика, ба гриф сиденье, мультирул, монитор, старт стоп. Печа ҳама наворта дора, бародаро. Документҳо шикайком? Растамоши шудагӣ, утилизация дора, бародаро, техосмотр надорад. Нарх чанд си? Бародаро, нархша 160 000 сомон гуфтасян, мошин боз савдо мешавад. Хебро бошад, марҳамат, номерашро мебинем, занг зада мошина савдо кар бигиред. Номершон? 93 93 844 844 84 44. 84 44. Ина, бародаро, хердоро бошад, занг зада савдо кар мегиред. Марҳамат. Бародаро, марҳамат, Мерседес 211 кузов будааст. Солаи 2008, мотораш 3.5. Бародаро, мошинча аз он мекунем, хушрӯ нигоҳ кунед, якте лайка бизанед. Оти баллонош, марҳамат. Чорта дара бесключевой доступ будааст. Чорта электропакет, регулировка боковика, память сиденья, регулировка боковика. Гуфтем, лифт сиденьяшам намеҷо, бародаро. Мультирул, коробкаш. Автомат, кожаный салон, панорама, монитор. Ин пробегаш 219 000 пробег дорад. Дари қафошам бесключевой. Ба грифи қафоям доштааст. Документҳои салона ҳамаш. Техосмотр, утилизация, тонировкашам салони будааст. Нарх чанд мегӯед нархше? 110 000 сомон хисиям, мошин боз савдо мешавад. Хелдоро бошам, марҳамат, бародаро, номерашро мебинем, занг зада мошина савдо кар бигиред. 92 714 39 00 будааст. 98 417 47 47. Марҳамат, бародаро. Ина, бародаро, марҳамат, Opel Бечка будааст. Солаш 2000, мотора 1.6 Ecotec. Мошин газу бензин, бародаро, мошинча алзон мекунем, хушрӯ нигоҳ кунед, якта лайка бизанед. Марҳамат. Ҳолати баллонош, марҳамат. Инаи ҳолати салон ай, бародаро. Коробкаш автомат будааст. Салонош лахта, магнитофон. Дута электропакет. Техосмотр, утилизация. Салона. Тамом мешавад. Утилизация дорад, техосмотр ба як моҳ тамом мешудааст. Нархаш чанд пул? 42 000 сомон сиям, мошин боз савдо мешавад. Ина харидор бошам, марҳамат. 92 978 78 77. Марҳамат, бародаро.